салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. бовар кунед кас интизори ин гуна бо шуру шавқ гузаштани бозиҳои охири гурӯҳи серо надошт. ҷаззобият дар ҳар ду бозӣ то охирин лаҳзаҳои бозӣ дида мешуд. албатта ки дастаҳо танҳо эҳтиёткорона ҳунарнамоӣ мекарданд. Аргентина ҳамлавари худ Лаутаро Мартинесро дар захира гузошта ба Алварес боварӣ кард. Полша бошад бозии дифоъкорона ба намоиш гузошта, Миликро дар курсии эҳтиётӣ гузошту хатти нимҳимояро пурқувваттар кард. хеле пешгӯӣ мешуд дар қисми аввал ҳеҷ кадоме аз дастаҳо ба голзанӣ муваффақ нашуданд, гарчанде шанси 200% барои Аргентина вуҷуд дошт. ана Полша бошад як чойник чои кабуд дам карда ба дарвозабони Аргентина Эмилиано Мартинес доду дар рафти бозӣ ӯро дигар ба қавле ғам надоданд. хуб дӯстон, имрӯз мо оиди бозии ҳасоси охирини гурӯҳи се дар ҷоми ҷаҳонро бароятон мегӯем. лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошад шурӯъ мекунем. эҳей мардум, аллакай якчанд мунтахабҳо ба плей-оффи ҷоми ҷаҳон роҳ ёфтанд. имрӯз бошад тақдири рохат дар гурӯҳҳои дигар муайян мегардад ки олмон охирин шонси худро муқобили Коста-Рика самаранок бояд истифода барад. испания бошад дар ҳамин гурӯҳ бо ҷопон вориди майдон мешавад. тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Барса ТЖ. ссилкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозӣ миёни мунтахабҳои Полша ва Аргентина ҳатто ҷолибияти худро баъди садои анҷоми бозӣ аз даст надода буд. рафти бозӣ чунон сипарӣ шуд ки мо тӯбро танҳо дар пои шогирдон Лионел Скалони медидему халос. Полша танҳо мақсади дар ҳимоянишинӣ дошт ва дар ҳаят Левандовски танҳо дар пеш буду халос. ҳарчанд дар бозии қаблӣ ҳамлагарон ду кас буданд бо иштироки Милик, аммо Числав Михневич бо эҳтиёт амал карду ба ҷои як ҳамлагар ҳимоятгарро баровард. рафти бозӣ дар қисми аввал бо ҳамлаҳои якҷонибаи Аргентина сипарӣ мешуд. Левандовски тӯбро гирифтан замон зуд аз даст медод. охирҳои нимаи аввал каме ҷолибтар сипарӣ шуданд, вақте муқобили Месси дар ҷаримагоҳ шестни қоидавайронкунӣ карду довар ба дарвозаи ӯ зарбаи 11 метра таъин намуд. зарбаро худи Месси зад, вале шестни санди тӯбро баръало пайхас карду дарвозаашро аз гол эмин нигоҳ дошт. ин аллакай дуюмин сейви пеналтии дарвозабони мунтахаби Полша дар ҷоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад. нимаи аввал дуранг бо ҳисоби 0-0 хотима ёфт. Скалони ба фикра мисли сармураббии Арабистон суханони мотиватсионӣ гуфта бачаҳояшро дилпур кард. ҳамин буд ки дар дақиқаи 47 Алексис Макалистер аз вазъияти пешомада хуб истифода бурду ҳисоби бозиро боз кард. ин гол то ҷои фишори бозингарони албиселестеро сабук кард. ҳарчанд ҳунари шестни хуб буд, вале муқобили зарбаи дигар аз ҷониби Алварес истодагарӣ карда натавонист. 2-0 Аргентина кори худро кард. то охири бозӣ талош баъри шароити голзанӣ барои Месси карданро медидем, вале ӯ аллакай як бор ноком шуду рӯҳан каме шикаст хӯрд. дар охирҳои бозӣ бархӯрди ӯ бо Левандовски ҷолибтарин лаҳза буд, гӯем хато намекунем. Роберт тӯбро аз пои Месси гирифт, вале довар қоидавайронкунӣ ба қайд гирифт. вақте Лёва дастфишурӣ кардан мехост, Месси дасти ӯро нагирифт. ин амали Мессиро чӣ хел фаҳмида мумкин? ягон фикр дошта бошед дар комментария нависед канӣ. бозӣ бо ҳамин ҳисоб хотима ёфт ва Полша баъди фаҳмидани оне ки Мексика бо ҳисоби 2-0 пирӯзӣ ба даст оварду аз рӯи тафовути тӯбҳо онҳо дар ҷои дуюм боқӣ монданд, шодию нишоти бозингарону мухлисони полшагӣ ҳадду канор надошт. онҳо ҳатто фаромӯш карданд ки дар бозӣ бохтаанд. хулоса ба плей-офф баромадан хуб, вале бо ин бозии Полша то куҷо муқобили Фаронса муваффақ мешуда бошад, ин саволи беҷавоб боқӣ мемонад. Аргентина бошад бо Австралия дар даври навбатӣ вомехӯрад ки шояд беҳтарин имконият барои ба давраҳои баъдӣ баромадан барои албиселесте ба ҳисоб равад. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. пайгири мо бимонед. хайр дӯстон.